алейкум мардум, дар магазини Яфон телефони Redmi Note 13 дар аксия галиага. Телефони арзон мехари, бо даволош бошад 100 та аксия, дар 100 та аксия дохил меши. 1 сентябр ё 2 сентябр эфир сар мешавад ва соҳиби касе ки телефон харидорӣ кардаган соҳиби битавай техника мешавад ё ки 3 та телефон. Барои ава сразу заказ кун, номеро дар рӯи экранай ва соҳиби 100 та аксия бошад. Дар инҷа бошад поли данита менависан, дар қисча мезодан ранги шарик мебуроран 1 сентябр. Боз мерем обзори телефони Redmi Note 13. Пеша видео тамошо кардан дар видео ҳатта лайк мемонед, дар канал обуна мешавем ва навист ки чӣ хел арзон шуда. Почти 1 ё 2000 рубл амир телефони Redmi Note 13 арзон шид. Ба шумора телефони Redmi Note 13 108 мегапиксел камера дорад, 120 ГГц Full HD плюс AMOLED кор мекунад, отпечаток палец бошад дар рӯи экрана, мощни процессор Snapdragon 685 метавонӣ ба ирам бозӣ кунӣ ва 45 FPS бозии PUBG рам бозӣ кунӣ мешавад. 5000 мАч батарейка, 33 Вт, 20 зарядка дорад ки дар муддати 1 соат 20 минут пур мекунад. ҷои заряднакш Type-C, ҷои колонка бошад ай поён ва гуфта гузаштем ки 108 мегапиксел камера дорад, рангои сабзш ва рангои кабудш ва ранги сиёҳш дар наличка ҳаст. Ба нархҳои 14000 рубл памяти 128 8 ба 128 харидорӣ мекунӣ ва 256 бошад 15500 рубл. Нархи 8 ба 128 17000 рубл буд, ба нархи 14000 арзон шид ва памяти 8 ба 256 бошад 18000 буд, ба нархи 15500 рубл арзон шид. Метавонед дар номерои рӯи экрандагӣ алоқа бурой. Ба ҳама шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон доставка мекунем. Ба Тоҷикистон бошад дар муддати 3 рӯзи кори мерасад 700 рубл ва дар Россия бошад доставка 300 рублай. ҳамун гап чап, саломату хонаобод бошед. Гуфта намонад дар инҷа бошад Real Aviasiya, метавонед дар номерои рӯи экрандагӣ алоқа буроед. Акай Ҳусейн ба ҳама ҷо шумода билет харида роӣ мекунад. Ба Тоҷикистон, ба Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон ба ҳама ҷо метавонед билет харидорӣ кунед. Ай магазини Real Aviasiya мо. Акай Ҳусейн полиси худаш ҷавоб метад дар номерои дар рӯи экрана. бемалол метавонед муроҷиат кунед ба телефон ва иҷоза бошад телефони арзон сразу заказ ки тамом нашавад.